Ассалому алейкум дӯстон азиз, субҳ бахайр, худо хайртон ша. Қарор дорем дар Plov House ё ки ин тангиш чойхона Исмоили Тоҷик. Ин дар ҷои метро Приморский. Ина намҷа бинем на метро Приморская чанд вихсе намедонам. Панҷум ша, чорум ша, хулоса уна ҳамҷара 20 метр, то багам 30 чанд метр. Ҳамҷа бе ош инай поён қартовхона. Видеои мо барои қартовхона ош ё нест, не даҳм фикрем. Дӯстон азиз шумадагим рекламаи Муйсар. Ман ҳозир ҳамҷа мерам иншаллоҳ бо эфир медром. Ин видео барои оне аст ки шахсоне ки мехоҳед Тоҷикистон баред. Шахсоне мехоҳед Тоҷикистон баред, аммо шароит надоре, яъне дресарш ки дар самолёт. Дар самолёт ки шароит надоре дӯстони азиз, ба дили пур метонем рақамҳои рӯи экран занг бизанед. Бародари мо рӯзи чоршанбе чикор мекуна? Рӯзи чоршанбе мерава Тоҷикистон. Рӯзи чоршанбе Тоҷикистон мера, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. Кадмед ватан рафтани шароит надоре, шароитот безе, ба самолёт пул надоре, ба дили пур метонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. Иншаллоҳ дӯстон, ҳарчи мекунем ба хотири худо, ба хотири миллат, ба хотири чӣ мегӯянд мардуми ниёзманд мекунем. Аллоҳ хайртон кунад. Мо тӯли як ҳафта ҳаракат мекунем дар ҳамин шаҳри Санкт Петербург бошем. Масъалаи Муйсар мегем, Муйсар ина бурмад. Муйсара дидаи суда прическара. Я Муйсар бурмад, ба ҳам хотир ака смела метунам чикор кунам, рекламашон кунам. Раҳмати худо. Ин рақамҳое ки мебинӣ, ин ай Plov House нест, ин ай чӣ нест, айни бародарои Муйсар часп нест, фақат соҳиби мошина. Анак Plov House аво мошинора чира Муйсара ба атарак иншаллоҳ реклама мекунам. Раҳмат. Бародарам я дастгирӣ кунед, шахсое ки шароит дар самолёт надоранд, дар ҳамин мошин бираванд. Худо нигаҳдор.